ассалому алайкум дӯстон апаҳо хора ва тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. айни ҳол қарор дорам дар бозори корон тарафи Коронсити Аптовир 1 дар дуконҳое ки аз тарафи соҳибкорон ламираж резинкаву стречконбахтҳои навинка ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. марҳамат тамошо кунед. шумо бошед дӯстон наворро то охира тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарие нависед. ман бошам комментарҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва агар тавонед наворро ба дигарон низ поделитсия кунед то дигарон аз ин наворҳои мо огоҳ бошанд. биёед акнун марҳамат наворро якҷоя тамошо мекунем. ина шумо тамошо кунед бинед иво ҳама стречконбахтои навинкай исера ҳама стречконбахтои зарчанд дорад. мен гулиш гули навад нисхашам нисхаи навад ай сетта чорта расветкаш буда меш бо дига нисхай айшам якчандта расветкаш додагӣ будай. ина сетта ина иш чорум расветкашай ини такзардиш панҷум расветкашай ина шашум расветкаш ана ҳафтум расветкаш. не диҷа бо дига гулшай дига нисхашай намҷа чизе ки шумо мебинед ҳамаш ҳамё стречконбахтои навинкаам аксариятиш навинкаҳай гулош гулои ҳамисолана. ино ҳамаш ҳозира пӯшанд. иро фарқ надора ира зимистонам пӯшида меша ҳозирам пӯшида мешава ира айвай фарқ мекунад. ай резинкаҳои ламираж резинка ва дигаро фарқ мекунанд. ё айнан ба ранги комбахт кардагиам чӣ хеле ҳам комбахт тайёр мешавад. ранги комбахта просто и резинкашай инҷо ҳама гулои навинка. шумо тамошо кунед бинед ин магазин дастафка дорад. куҷоеда ки мегӯяд дастафка дар кора бурда мерасонем. фақат дар территорияи шаҳр ройгонаи дастафка берунаи шаҳр кишид сумокияй муомила мекунем мебарам метиҳам. инҷа нархҳошон ҳар хела 90 сима дорад. дар либос дорад 130 сомона ва дорад 150 сомона то 170 сомона. инҷа стречконбахто дар фурӯш мондагиам. ина инош дизайнери шидагиай аз тарафи соҳибкор сангҳои сваровски қати дизайнерӣ карда шидагиай. нархи дизайнерош камтар қиматтаракай нархи донаш қиматтарак. агар аптови бигирем да аптови арзона мешавад. инҷа чизе ки мебинед ҳама минос фешкон аксарияти ҳамин ҳамин солона башидагиҳо бори навинка аксариятш бори навинка бисёри ҳамин бори навинка. инҷа магазин калон ҳама фешконбахт додагиҳо ин бор аякум даста
این لامیناژو هم همینو گلوی نوین کام. نه این ترانش میده. آیا نسخه. آیا. این ایش سه ترانش میده آیا نسخه. تگزاردش هسته، تاکسیوش هسته، تکابوتش. هم همینو گلوی نوین که همش دیزاینری کده شده نه ایش سه تا رنگش هست این نسخهش 4 تا رنگش هست لجی همه همینو نوین کن همه همین نسخه ای پاپلینو گرفته شده لامیناژوی هم سولانی همش این طرف اینوش دوباسکیان اینوش سنگوش هم دوش دیکن هسته با سنگوی دیزاینری هم دورن aynı hol narx یک لیبوسی لامیراژ سنگوی دیزاینریش 180 سومون нарх зуриш дага این нархи донашай یعنی ламиражои новинка ҳамаш 180 сум нарх зуриш дага сангои дизайнериш инора бо сангои дождикаш арзонтара кай ҳизма баъди ба навор гирифтани ламиражои дизайнерӣ бо сангои дождикашам ба навор мегирим нишон медиҳем ваёш бо арзонтара кай бо нархи ваёшам мегирим чанд сумай намеҷа чизе ки мебинем ҳами ҳамино новинкаам ҳамаш бори ҳамисолае нархи як либосаш 180 сомона намай наздик мебинем бибинем шумо болои гулошоно дизайнери карда шудагӣ ҳама гулои ҳамисола ламиражои новинка ҳамаш ламиражи резинка не гулаш бо гули калонай ай 4 та рангаш буда ая нусхаш не бо инҷа як рангош ҳамаст ламиражи як ранг نمیرا بگو ایران اینجا بو بیسانگوش تماشا کنیم یعنی یک لباس شونده ایران این طرفش پاپلینوی دوبایسکیان سنگوی دیزاینری همش нарх як либосаш 170 сом این нархи донашаве اینجا چند تا بهش هست چند تا نسخه و چند تا رنگش هست یک نسخه نه مثل این رنگش هست این رنگش هست بعد با این رنگش هست بگی آخی خلاص چطور یا دونش
Ana ila mirajo çan namud dizayneri kardeşler. Yine namuduş digana mı dizayneri ya? Ana inmiş bu digana mı dizayneri? İnoş bu yani kuadratik boşta dizayneri kardeşler. İnoş boşa diagram dizayneri kardeşler. Doj dikora sete mı güzaşlar ya? Yani hammaş la mirajo. اینجا اینوش با دوج دیکای به دیزاینری شویده به دیزاینریش ارزون تر ای مثال نرخ به دیزاینریش 135 سومونه دیزاینریش 180 نمیاره با به دیزاینری شما مثلا سکه هستن اینجا همش سنگوش دوج دیکای با ارزون تر کن هم ما بوری نوای